дуруди худо дӯстони азиз, касоне ки ин дам маро тамошо дорад, як қиссаи ҷолибро ба шумо гуфта мегузарам. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. рӯзе бародаре ба ман занг мезанад, чандин бор занге задааст, ман ҷавоб намедиҳам. аз зангҳои ӯро дидаму дилам хавотир шуд, ба ӯ зангаш задам. хулас қисса кӯтоҳ, ӯ ба ман мегӯяд ки бо як духтари зебое дар интернет шинос шудам. чанд лаҳзае мо бо якдигар суҳбат мекардем, суҳбатҳои ошиқона. рӯзе гуфт ки танаи урёни худро ба ман нишон бидед. ман ки розӣ шудам, мегӯяд танаи урёнамро дар видеозвонок кард, ба ӯ нишон додам. чандин бор хай нишон медиҳад, ҳама ҷояшро нишон медиҳад. пас аз нишон додан алоқа қатъ мешавад ва духтарак дигар шантаж карданро сар мекунад. мегӯяд ки ҳамаи инро ман навор гирифта, наворошро ба ӯ нишон медиҳад. мегӯяд ки агар ба ман $2000 надиҳӣ, ман ба шабакаҳои иҷтимоӣ ин навори туро пахш карда туро шарманда мекунам. ака чӣ кор кунам? бо ҳатто аз манам бахшиш мепурсад ки ман ҳам хеле хатогӣ кардам. албатта коре ки шумо кардед ё чунин ҳодисаҳо рух медиҳад, худатонро эҳтиёт кунед. шабакаҳои иҷтимоӣ он ҷое нест ки шумо танаи урёни худро ба як каси дигар нишон диҳед. албатта ин як шармандагӣ ҳамгӯе мешавад. ба ӯ ман тавсия додам ки хавотир нашавад, дар ягон шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчун фейсбук, контакт ё одноклассники ё ки инстаграм он наворо намемонанд ки гузоранд, зеро ки агар гузорад зуд блок мекунад. лекин агар ягон хонаводаи шуморо донад, яке мисол ягон хештавори шуморо донад, ба онҳо равон карданаш мумкин аст. албатта ин боиси шармандагӣ мешавад. барои он вақте ки духтарои зеборо мебинед ки онҳо ба шумо менависанд ё дар раб дадоми шумо меғалтанд, он фикр накунед ки шумо он қадар зебо ҳастед. хусусан дар ҳудуди русияю ягон мардак намондагӣ буд ки бо шумо алоқа карданд ва бо шумо орозӣ шуданд ки то ки бо зангҳои наворӣ танаатонро урён нишон диҳед. худатон ва наздикони худро эҳтиёт кунед. ин як намуди пулкоркунӣ аст. албатта ба чунин фирефтаҳо дода нашавед. ин аллакай чандин қисса ҳаст. бо дар оянда худо насиб карда бошад дигар қиссаҳоям нақл хоҳам кард. боқӣ дар амони худо бошед. خداحافظ.